ноҳияи рӯдакӣ. ноҳияе ки номи сардафтари адабиёти классикии тоҷик устод рӯдакиро дорад, дар замони соҳибистиқлолии кишварамон як гӯшаи ободу осоиштаи Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. Ин ноҳия бо дастгириҳои бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ба дастовардҳои бузурге ноил гардидааст. дар замони соҳибистиқлолии кишвари азизу маҳбубамон дар ин ноҳия, дар шаҳраки Сомон ва дигар ҷамоатҳои он муассисаҳои нави таълимӣ сохта ва ба истифода дода шуданд. буҷети ин ноҳия нисбат ба соли 2006 дар соли 2016 13.6 маротиба афзудааст, ё ин ки 115 миллион сомон зиёд гардидааст. барои мардуми ин ноҳия беморхонаҳои наву дармонгоҳҳо ва бунгоҳҳои тиббӣ сохта ва ба истифода доданд. дар аввали солҳои истиқлолият мардуми ин ноҳия барои дармону табобати худ ба марказ мерафтанд. имрӯз ҳамаи он таҷҳизотҳои табобатӣ дар ин ноҳия ҳаст. дар замони соҳибистиқлолии кишварамон дар соҳаи маорифи ин ноҳия маблағгузорӣ 20 маротиба зиёд гардидааст. дар ин давра мактабҳои кӯҳна ва синфхонаҳои онҳо таъмири капиталиро ҳам диданд. ногуфта намонад, ки шумори кӯдакистонҳо ҳам дар ин ноҳия афзуда истоданд. қасри фарҳангу осорхонаи ин ноҳия дар замони соҳибистиқлолии кишварамон ба худ ранги дигаре гирифт. дар ҷамоати шаҳраки сомониёни ин ноҳия 24 халқияту миллатҳои гуногун зиндагӣ мекунанд. метавонем гӯем, ки ноҳияи рӯдакӣ ноҳияи аграрӣ мебошад. ноҳияи мазкур дар шоҳроҳи Душанбе Бохтар ҷой дорад ва яке аз ноҳияҳои калонтарин дар Тоҷикистон ба ҳисоб меравад. дар соли 2015 ҳаҷми маҳсулоти истеҳсоли кишоварзӣ 578.7 миллион сомонро ташкил медод. ин даромад нисбат ба солҳои қаблияш 100 миллион сомон зиёд аст.